Рӯз ба хайр. Ахбори Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ мустақиман пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз 27 октябр аст ва сархати чанде аз мавзӯъҳои муҳими барнома. Боз як сарбози тоҷик худкушӣ кард. Ин дафъа дар шаҳри Кӯлоб тири силоҳ қафаси синаи сарбози Вазорати дифои Тоҷикистонро сурох намуд. Кишоварзони тоҷик нақшаи ҷамъоварии пахтаро пеш аз муҳлат иҷро кардаанд. Онҳо нахуст аз обилаи дасти худ миннат доранд ва аз кӯмаки Чин низ ёдовар мешаванд. Имсол ки мо кор кардем ҳамроҳи ана мардуми Чин, яъне хитоиҳо, онҳо ба мо тухми нағзро дастрас карданд. Муҳити нав ва фарҳанги дигаргуна. Қирғизҳои тоҷикистонӣ, ки ба Қирғизистон кӯчидаанд, макони навро барои зиндагии доимӣ созгор медонанд. Дар он ҷо бемориҳо зиёданд. Чун ҳаво хунук аст, зуд зуд бемор мешавем, аммо ин ҷо гарму хуб аст. Мо аллакай аз нури офтоб нирӯ гирифтем. Барномаро бо худкушии як сарбози Вазорати дифои Тоҷикистон шурӯъ мекунем. Тоҳир Ҳабибови 20-сола шоми дирӯз дар яке аз қисмҳои низомии шаҳри Кӯлоб бо Калашников худро парондааст. Як манбаи огоҳ аз қазия ба Радиои Озодӣ гуфт, сарбоз дар қафаси синааш тир задааст. Сабабҳои даст ба худкушӣ задани ӯ маълум нест. Ҳоло комиссияи махсус ин ҳодисаро тафтиш дорад. Тоҳир Ҳабибов соли пеш аз ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори Бадахшон ба артиш ҷалб шудааст. Вазорати кишоварзии Тоҷикистон мегӯяд, деҳқонони тоҷик тавонистаанд имсол дурнамои истеҳсоли пахтаро иҷро кунанд. Тақрибан дар 10 соли ахир ин нахустин бор аст, ки мақомоти тоҷик аз 100% иҷро шудани нақшаи пахтағондорӣ хабар медиҳанд. Ҳамкорони мо талош карданд, сирри комёбии имсолаи пахтакоронро муайян кунанд. Ғарзи ду ҳосил чиндагӣ оли бо 25 кӯраки дига дорам. Кӯраке ки оли нош куфта. Ҷунайдулло Зикиров, яке аз саҳомони хоҷагии пахтакор, аз ҳосили имсола қаноатманд аст. Аз чинаки аввал 20 сентнер ҳосил ба даст оварданд ва аз рӯи пешбиниҳояшон то охири мавсим ҳосили ҷамъоварии тиллои сафедро ба 30 сентнер аз ҳар гектар мерасонанд. Бо вуҷуди он ки имсол ба фарқ аз солҳои пеш як навъи пунбадонаи дурагаи чиниро бо нархи гарон хариданд, вале аллакай аз чиниши якум хароҷоти онро пӯшондаанд. Тухми хитой овардагианд, дубар кардагиай, ҳосилш бисёрам ҳосили нағзай. Ин деҳқон аз даромади имсолаи пахтааш, ки ба гуфтааш серҳосил аст, мехоҳад барои хоҷагиаш боз як техникаи дигар харад. Дар баробари шаш узви хоҷагӣ боз наздики 40 нафари дигар, умдатан занҳои хонашин, дар 7 гектар пахта мечинанд. Ҳар бега дар сари тарозу ойлик мегирам. Саодат, ки хонашин аст, ҳар рӯз то 80 кило пахта мечинад. Ягона даромади хонавода мисли дигар ҳамсояҳо дар ин шабу рӯз ҳам аз ҳамин пахта аст. Ана апам чанд сол шуда шавҳарашу нестай, соҳиби се гудака, соҳиби се гудак. Ӯ сол духтаракша ба ҳами чин вай кард, шавҳар дод. Дар ҳоле ки дар пахтазорҳои кишвар чиниши дуввуму сеюми пахта идома дорад, ин шабу рӯз ҳукумати кишвар эълон кард, ки аллакай ҷамъоварии ҳосили пахта дар Тоҷикистон аз нақша барзиёд иҷро шуд. Тибқи иттилои Вазорати кишоварзӣ, то имрӯз аз 173 ҳазор гектар замин 356 ҳазор тонна пахта ҷамъоварӣ шудааст ва нақша, ки солҳои пеш то дер боз иҷро намешуд, бармаҳал иҷро шудааст. Мақомот сабаби барвақт иҷро шудани нақшаи ҷамъоварии пахтаро дар мусоид омадани боду ҳавои имсола ва риоя намудани агротехникаи парвариши он медонанд, вале як сабаби дигарро деҳқононе мисли Ҷунайдулло Зикиров дар навъи пахта мебинад, ки ҳосили зиёд додааст. Имсол ки мо кор кардем ҳамроҳи ана мардуми Чин, яъне хитоиҳо, онҳо ба мо тухми нағзро дастрас карданд. Пештар аз вилояти Суғд, аз вилояти Хатлон мегирифтем, маҳаллии тоҷикӣ ки буданд, ва ё мо на он қадар ҳосили хуб ба даст оварда метавонистем. Пахта, ки аз маҳсулоти аслии содиротии Тоҷикистон аст, мақомот кӯшиш доранд, он дар дохил коркард шавад. Барои ин дар як соли ахир барои корхонаҳои коркарди пахта ва истеҳсолкунандагон имтиёзҳо дода шуд. Дар ҳақиқат, дар хоҷагидории ҷумҳурӣ агар пахта аз ибтидо ва то интиҳояш, яъне то баровардани маҳсулоти лозимӣ барои мардум, агар истеҳсол карда шавад, Тоҷикистон метавонад на камтар аз се баробар арзиши пахта даромади хуб ба даст орад. Ҳоло деҳқонон мегӯянд, як тонна пахтаро ба корхонаҳои кишвар Бо нархи аз 3,5 то 4,5 ҳазор сомонӣ мефурӯшанд. Вале дар бозори ҷаҳонӣ нархи як тонаи ин маҳсулот дар чанд рӯзи охир то ба 1052 доллар гарон шудааст. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Имрӯз дар дафтари марказии Радиои Озодӣ нишасти гурӯҳи Артикл 18 доир шуд. Дар он фаъолони ҳуқуқи насрониёни эронӣ дар бораи азияти ақаллиятҳои диниву мазҳабӣ дар Ҷумҳурии Исломии Эрон суҳбат карданд. Ба гуфтаи онҳо, дар ин кишвари исломӣ ҳам пайравони мазҳаби суннатӣ ва ҳам равияҳои нави дини масеҳӣ бо мушкилоти зиёд рӯбарӯ ҳастанд. Дар поёни нишаст Мансури Бурҷӣ, намояндаи гурӯҳи Артикл 18, мувофиқат кард, ки бархе аз суолҳои моро посух бидиҳад. بله، خیلی ممنونم. اولا تعداد مسیحیان ایرانی یا نصرانی های ایرانی مطابق آمار رسمی که دولت ایران ارائه میده چیزی نزدیک به 300 هزار نفر هست. منتها اینها بیشتر مسیحیانی هستند که از کلیساهای سنتی هستند، از زمینه‌های ارمنی و آشوری، ولی خب در سالهای اخیر تعداد زیادی از ایرانیان از سایر زمینه‌های دینی، چه مسلمان، چه زرتشتی، چه یهودی، اونها هم مسیحی شدن و تعداد این افراد به مراتب شاید بیشتر از تعداد این گروه اول باشه. پس ولی کسی نمیدونه آمار دقیق این افراد رو. و فرمودید که چه نوع فشارهایی، بیشتر فشارهایی که بر این گونه کلیساها و مسیحیان میاد به خاطر این هستش که زبان فارسی رو برای پرستش خودشون، برای خواندن کتاب مقدس و همینطور فعالیت‌های دیگه دینی استفاده میکنن که همین باعث میشه افراد بیشتری از خارج از این حلقه کلیسایی بیان و بشنون و بخونند و به خاطر همین تعداد این مسیحیان رشد خیلی زیادی داشته. همین موضوع نگران کرده حاکمیت ایران رو و افراد زیادی دستگیر شدن. مسیحیان به احکام زندان 10 15 سال حتی زندان محکوم شدن، کلیساهای زیادی بسته شدن به خاطر اینکه زبان فارسی رو برای عبادت کلیسایی انتخاب کردن. یعنی شما فکر میکنید فشاری که روی نصرانی ها هست بیشتر از فشار روی فرض کردیم پیروان مذهبی سنی اسلامی هست یا چی؟ فکر میکنم فشار بر اقلیت‌های دینی به صورت کلی توی قسمت‌های مختلف هست. برای فرض کنید سنی‌ها داشتن یک عبادتگاه در یک نمازخانه فرض کنید در شهرهای بزرگی مثل تهران یک مسئله بزرگ هست. اونها مسائل خودشون رو دارن، مشکلات خودشون رو دارن، محدودیت‌های خودشون رو دارن، ولی حداقل اونها رو به عنوان یک اقلیت مذهبی میشناسن و نه اقلیت دینی. پس به مراتب جایگاه بهتری دارند چون که اونها رو به عنوان مسلمان میپذیرند. شاید یهودیان و مسیحیان سنتی هم باز جایگاهشون نسبت به مسیحیان به رسمیت شناخته نشده بهتر باشه، ولی گروه هایی که شاید بیشترین فشارها متحمل میشن در ایران مسیحیانی هستن که مسیحیان ما بهشون میگیم رسمیت شناخته نشده و بهاییان که اونها هم دین به رسمیت شناخته نشده ای هستن و اینها که حکومت اونها رو به عنوان یک دین مقبول قبول نمیکنه و پیروان اون رو به اشکال مختلف تحت فشار قرار میده. суҳбати муфассалро шумо метавонед дар канали Озодӣ видео дар YouTube ва низ дар сомонаи мо cw.ozodi.org тамошо кунед. Барномаро идома медиҳем. Дар 18 соли ахир барои нахустин бор президенти Ӯзбекистон бо сафари расмӣ ба Туркия рафт. Дидору гуфтугӯи Шавқат Мирзиёев бо раиси ҷумҳури Туркия Раҷаб Тайиб Эрдоғон дар шаҳри Анқара сурат гирифт. Интизор меравад, ки ин мулоқот барои лағви раводити миёни ду кишвар замина гузорад. Ҳанӯз қабл аз ин сафар мақомоти Ӯзбекистон аз сода шудани низоми раводит барои сокинони Туркия хабар доданд. Рӯзи панҷшанбе ҷонибҳо 36 санадро ба маблағи умумии 3,5 миллиард доллар имзо карданд. Баъд аз даргузашти Ислом Каримов, президенти қаблии Ӯзбекистон, муносибати ин кишвар бо давлатҳои ҳамсоя, мин ҷумла бо Туркия, ба гармӣ гароид. Дар замони сард шудани робитаҳо аз Ӯзбекистон чандин ширкатҳои бузурги туркиро берун карданд. Ҳоло гуфтушунид барои бозгардонидани ин ширкатҳо шурӯъ шудааст. Ду ҳафта пеш 6 хонавода аз Мурғоби Тоҷикистон ба Норини Қирғизистон кӯчиданд. Тағйири муҳити зист ва фарҳанги дигаргуна ба ин муҳоҷирони тоҷик бетаъсир намондааст. Ҳамаи онҳо дар бемористони вилоятӣ аз ташхиси пизишкон мегузаранд ва барои мутобиқ шудан ба макони нав равоншиносон кӯмак мерасонанд. Ҳамкорони мо аз Настоящее время ба дидани ин муҳоҷирони тоҷик рафта буданд. Ҳафизулло ба Қирғизистон ҳамроҳ бо бародар ва волидайнаш кӯч баст. Барои ӯ макони нав писанд омад ва дигар дар фикри бозгаштан ба зодгоҳаш нест. Падараш Абдулвоҳид Ҷонбек бовар дорад, оилаи онҳо ба зудӣ ба иқлими Қирғизистон одат хоҳад кард. Ба онҳо боду ҳавои инҷо, ки назар ба Помири баландкӯҳ нармтар аст, маъқул шуд ва худро дар ин кишвар роҳат эҳсос мекунанд. Дар маҳалли мо ҳаво бениҳоят сард аст. Мо ҳатто намедонем сардӣ то ба чанд дараҷа мерасад. Хеле хунук аст. Дар ин ҷо бошад мисли тобистон ҳаво гарм. Кӯдакон бо либосҳои тунук давтоз мекунанд. Ҳамсари вай Ҷонбӣ либосеро, ки барояш намояндагони мақомоти маҳаллӣ додаанд, ба бар кардааст. Занҳо либоси миллии худро тақрибан намепӯшанд, зеро ба шароити кунунӣ созгор нест. Дар он ҷо бемориҳо зиёданд. Чун ҳаво хунук аст, зуд зуд бемор мешавем. Аммо ин ҷо гарму хуб аст. Мо аллакай аз нури офтоб нирӯ гирифтем. Барои бадахшониҳои Мурғоб даст кашидан аз фарҳанги худ кори сода нест. Ҷавондухтарон на танҳо ҷуръати ҳарф задан бо модаронро надоранд, балки ҳатто ба чашмони онҳо нигоҳ кардан наметавонанд. Ба суолҳо низ хеле кӯтоҳ посух медиҳанд. Духтари Абдулвоҳид Хайринисо ба мисли дигар бадахшониҳо мехоҳад маълумоти касбӣ бигирад. Мехоҳам таҳсил кунам. Вақте калон мешавам, орзу дорам духтур шавам. Бадахшониҳоро табобат хоҳам кард. Ҳафтаи оянда бадахшониҳо ба деҳаи Қулонак мекӯчанд ва дар хобгоҳи литсей зиндагӣ хоҳанд кард. Барои ошно шудан ба ҳаёти мардуми маҳаллӣ онҳоро дар кӯчаҳои Норин сайр хоҳанд дод. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон барои оҳангсозон озмуни наверо бо номи Навои ваҳдат эълон карданд, ки ба 25-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии кишвар бахшида шудааст. Дар ин иҷлосия Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси раиси Шӯрои Олӣ пазируфта шуд ва баъди 2 сол барандаи интихоботи раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. Бархе аз мунаққидон мегӯянд, ки ҳадафи ниҳоии озмун парастиши шахсияти президент аст, ки инак 25 сол сари қудрат мебошад. Барод Юсуфӣ ин мавзӯъро таҳқиқ кард. Қитъаи мусиқии нави Сангали Ҳамидов, композитори тоҷик, аз шумори бештар аз 20 асари довталаб ба озмуни асарҳои мусиқии касбӣ ба истиқболи 25-солагии ҷаласаи 16-уми Шӯрои Олии Тоҷикистон аст. Бо суруди мо насли ҷавонем мехоҳам ки ширкат варзам. Масъулони озмун гуфтанд, асарҳои мусиқии касбӣ дар қолаби адвор ва ё нота эҷодшуда пазируфта мешавад, ки қаблан садо надода бошад. Ҳар як композитор ё ки оҳангсозе ки касбӣ бошад пешниҳод мекунад асарашро. Албатта бояд жанри онро нависад, яъне он кантата аст, хор аст, симфония аст ё ки ягон оперета ҳаст, умуман мазмуни ҳамон асари вай бошад ё ки пьесаи консертӣ. Аммо бархи мунаққидони ҳукумати Тоҷикистон мегӯянд, баргузории чунин озмунҳо дар мавзӯъҳои марбути сиёсӣ ба таблиғи шахси раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ва фаъолиятҳои раҳбарии ӯ иртибот мегирад. Дело в том, что творчество построено на интуиции и на вдохновении. У нас говорят, илҳом мебиёяд, да? Когда придет вдохновение, тогда песня получается хорошая. Дар гузашта чунин як озмун барои эҷоди мусиқии касбӣ дар мавзӯъҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон дар замони истиқлолият баргузор нашуда буд. Аммо ҳунармандони алоҳида дар мавзӯъҳои мухталифи сиёсӣ ва ҳатто шахси раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон таронаву оҳангҳои зиёд эҷод кардаанд. Гузориши Барод Юсуфӣ дар бораи эълони озмун барои оҳангсозон дар робита ба 25-солагии 16-умин иҷлосаи Шӯрои Олӣ буд, ки аз сӯи Вазорати фарҳанг эълон шудааст ва ба ҳамин зудиҳо натиҷагирӣ мешавад. Инҷо барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Агар майли хондан ва ё дидани хабарҳову видеоҳои бештарро доред, пас сомонаи озодӣ.org, саҳифаи Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла дар Фейсбуку Одноклассник, ва ҳам канали Озодӣ Видео дар Ютуб барои шумост. Ташаккур, ки бо мо ҳастед, ва Худо нигаҳдор.